салом бародарон, меҳмони барномаи имрӯзаи мо шоҳи ҷангал, бале шер тағо мебошад. хуш омаден шер тағо ба барномаи мо. ростай ҳами гап ки тоҷико мегӯянд мо шерем. албатта шер будан ин характерай. характери тоҷико боша як хеле аст ки ман як хел вақт ҳайрон мешам. тоҷик бародари маҳай фикр мекунам ки мо шеро тоҷикему, не ки гарданмонда муҳ дорем. ростай ки тоҷикора дилшон ай калаи шумода бузургай. 100% мо фикр мекардем ки мо бақувватем, не ки баъд фаҳмидем ки тоҷико киянд. мо ай тоҷико ба номус будан, меҳмондорӣ ва кора пеш бурдану сабра ёд мегирем. бале дӯстон, на ҳар як шер тоҷикай, аммо ҳар як тоҷик шерай. лайка фаромӯш накунед.